Дарҷа бошад амхе подставкаҳои фасон барои бакал. Чанд намуд дора? 75, 85 сомон нархошон. Она бинед, чихе хушрӯ метова вақте бакала мемонед. Подставка худаш тоқа 75, 85 сомон нархш. Айхе бакалошон ҷудогона ҳар хела аз 10 сомон то намедонам 15, 20 сомон айда донаш. Ира бо худтон омадед аз наздик мебинед. Чанд намуд амхе подставка барои пеши умывальник, барои болои мисол кухни хушрӯай. Мешувед бакалораву овезон мекунед, духтаро. Ина ин намудошам будай. Инаиш бо шаклаш дигар хел, бакалаш на 10 сомон донаш. А подставкаи майда чанд сомон? 20 сом. Подставкаш 20 сомон, диде. Иҷада ҳастаи мухе микровол. И микроволновка я? Микроволновка 850 сомон. Турецкиян. Одил чанд сомон духовка? На 450 сомон да духовкаи Одил. Бисёр мепурсанд духтарако, ки Одила нишон тие духовкаша. На иҷада будай. Метавонед бо як маротиба омада бинед. Иҷада намхе жаровня ҳаста 180 сомон. 240 сомон ана ин намудуш. 175 сомон, 270 сомон. Детская орткои чихе хушрӯ.